Assalomu alaykum barodaruи aziz. Созин хубин бародару. Ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинҳои хуб, нархҳои дастрас, боварӣ дорам бародар мошини дилхоҳтам ёи. Навора то хира тамошо кун, дастгирӣ моро фаромӯш накун ва бародароҳо ки мошини фурӯшии замин хона доран ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд ва моро равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкашии хари дорон мекунем. Рахмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Гап зиёд намекунем. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 154 сомони тоҷикӣ. Наворро сар мекунем. Рафтем. Яка мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexia соли барори 1995 кузофи седан мотор 1.6 созишворӣ бошад газ, бензин, коробка, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ несаи дӯстон қарор дорад. Мошини мо дар шаҳри Душанбе ба нархша бошад гуфте сай бародар 16000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 103000 рубл. Харидор айне бошад гуфтае бо арзонам мекунем. Чӣ хеле ки дар раст мемонед ҳолати мошина хубай бародаро, марҳамат барои маълумоти бештарро дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран дам муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ҳайхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯши мо аст бародаро ВАЗ 2107 соли барориш 2001 сол кузофи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газай коробкаш механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нестай. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфте сай и бародар 17000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 109000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. Марҳамат бародаро барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ҳайхиди бародар дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барори 1997 кузофи хэтчбек ранг боша сабз мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. Мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон айб надорад, ду моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, срочно фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфте сай бародар 34000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 219000 рубл. Харидори конкрет набоша гуфта бо арзонам мекунем. Марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара ҳайхиди бародар дарёфт кунед. Чорум мошини фурӯши мо ҳаст BMW 5 серия соли барори 1997 кузови седан ранг боша сервисти абё мотор боша DV5 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбуди надорад, срочно фурӯхта мешавад. Қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфте сай 40000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 258000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтае бо арзонам мешавад. Марҳамат дӯстон барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Дӯстон лайкгузориро фаромӯш намекунед ва мо боша мегзарем ایلونی نوبتی. پنجم ماشینی فروشی ما هست Volkswagen Passat سالی برورش 2000 سال کزوفی سیدان رنگ باشه سیربریسی مطور 1.8 سوزشوری باشه گاز بنزین کروبکا مکانیکا. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره کمبودی نداره سروشنا فروخته میشود. قرار داره ماشین در شهر دوشنبه و نقشه باشه گفته سی برادر 34500 سومنی تاجیکی که با روبل حضیر میشود 222000 روبل. خریدار یعنی باشه گفته مرحمت زنگ زنید. مرحمت دوستان برای معلومات الوگیره دریافت کردن و رقم های در روی اکرام ده مراجعت کنید و معلومات پرا و عنیقه حیخی برادر دریافت کنید. ششم мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Corolla соли барориш 2006 сол кузови седан ранг боша сафед мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика. Мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад, мегирӣ кор мекунӣ, мотор расходи масъала надорад, мотора нав мондагӣ мекунад, вагонай ҳуҷҷатош навай, лицензияш то 2025 ҳастай, фақат мегирӣ кор мекунӣ, ягон камбуди нестай гуфтае. Хулоса срочно мефурӯшем. Қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфте сай бародар 38000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 245000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Авто машини фуруши мохас Chevrolet Niva, солба руши 2004 сол, кузови пене дорожник, манг боша сад, мотор 1.6, зодишури боша бензин газ, коробка, механика. Машин дар халати хуб қарор дора, де электропакет дора, ҳуҷҷатош буҷдаги срочна фурӯхта мешавад. Қарор дора машин мо дар ноҳияи Рашт, ва нархаш боша гуфта сайбару дар 22000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 142000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад, арзон мекунем. Марҳамат барои маълумоти бештар, рақамҳои соҳиб машин дар рӯи экрани шумо. Ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2106 соли ба рӯриш 1995 кузови седан ранг боша кабуд, мотор 1.3 сӯзишвори боша бензини холи як коробкаш механика. Мошин як сола ҳуҷҷат дора, 4 балони нав дора, акклиматраш нав, хадавои 100%. Мошин полни пита тайёр кардага ягон камудин надора, фақат мешини ҳай мекини. Срочна фурӯхта мешава. Қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфта сай бародар 16000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешава 103000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. Марҳамат барои маълумоти бештара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед. نهم ماشین فروشی ما هست دایو ماتیس سال برورش 2007 سال کوزوفی هچبک موتور 1.1 سوزشوری بوشا بنزین کاروبکا اوتومات ماشین در حالت خوب قرار داره استارت استاپ کانسنر 100% کار میکنه اباگریف سیدنیو 4 بالونی نو داره کامیرا سنسورنی تلویزور کلونکوی پینر زده گفته дарош багаж пул қатия 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дора камбуди надора срочна фурӯхта мешавад. Қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфта сай бародар 41000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 264000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад. Марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед. دهم ماشین فروشی ما هست اوپل استرا اف سال بر روش 1996 کوزوفی هچبک رنگ باشه کبود موتور 1.6 سوزشوری باشه بنزین گازای کاروبکاش مکانیکا ماشین در حالت خوب قرار داره خدوای همش 100% کمبودی نسته سروشنا فروخته میشوه قرار داره ماشین ما در شهر دوشنبه و نرخش باشه گفته است 30000 سومانی تاجیکی که با روبل حاضر میشوه 193000 روبل خریدار انیق باشه گفته ارزان میکنه فقط ای پیش گفته با تلفن савдо кардан намешавад. Марҳамат барои маълумоти иловагираи дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед. 11-ум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2109 соли ба рӯриш 2004 сол кузови седан мотори 1.6 сӯзишвори боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад срочна сум дар кураи мефурӯшем маълумоти бештар нависондагӣ несай дӯстон қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе ба нархша боша гуфта сай 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 103000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзона мекунем алиша мешава вариантҳо боша пешниҳод кунед фақат харидори аниқ гуфта занг занам. Марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед. 12-ум мошини фурӯши мо ҳаст бародару ВАЗ 2114 соли ба рӯриш 2007 сол кузови хечбек рангбоша сиёҳ мотор 1.7 сӯзишвори боша бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад тонировка 6 моҳи дигар ҳаста ягон камбудӣ надорад коробка мотор 100% полни губкават кардага 4 балони нав дора системаи музикашам гуфтаи соза срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо дар шаҳри кӯлоб ва нархша боша гуфта сай бародар 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 119000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира ай хиди бародар дарёфт кунед. 13-ум мошини фурӯши мо ҳаст шкода фабия соли ба рӯриш 2002 сол кузови хечбек ранг боша кабуд мотор 1.4 сӯзишвори боша бензин коробка автомат мошин дар ҳолати миёна қарор дорад коробкаш вайрона гуфта соҳибаш хадавоиш ҳам нав мекунӣ лабаҳои пешам алиш кардан дар кор инимқа камбудӣ дора гуфта дигар камбудӣ неса срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфта сай бародар 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 129000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо арзона мешавад алиш намешава гуфта ҳуҷҷатошто 07-2023 ҳастай марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед.
و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان های ما به انجام میرسه. رحمت که نورا تاخیر تماشا کردین. دوستان زنده و سربلند باشین. ما هر روزه برادر و اعلان های نو به نام شنای فروشی داریم تا نور آینده ختان احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.